Ассалому алейкум бачаҳо, шумо канали Мобишопро тамошо кардед. Чиқдре ки пеш мо видеообзори DJI Osmo Mobile тура карда будем. Уҷада чихе стабилизатсия кардан дар кора, чихе телефонро дуруш монда съёмка кардан дар кора. Последнее время мо як видео хостем съёмка кунем. Видеоро бисёр фикр кардем чихе съёмка кунем. Штатив просто даст съёмка кардан чота чихе ки ультрасовременный видео намеша ва аз ҳамин сабаб бисёрио совет додан стабилизатор аст специально барои камера. Любой камера ки шумо доред номи зеркалка боша уда стабилизация дар кора. И ҳамин стабилизация компания DJI гуфтани компания ҳамин чизора выпускат мекуна, яъне ихтироъ мекуна. Ва аз ҳамин сабаб корот ка ма хостем ки дар бораи DJI Ronin S як чуть-чуть информация шумо дадем. Дар момент дар сайти мо www.mobishop.tg аксия рафтестай коме ки страничкаи моро подписат мекуна ва коме ки касоне ки подписатся мекуна и 3-4 ҷурӯхча мебиёра дар ҳамин страничкаи мо подписатся мекуна. Бо як канали дига дорем, номи канал CES TV ном дорад, дар уҷам подписатся мекуна. Соҳиби телефони Xiaomi Mi 9 мешавад. ва барои вай фаромӯш накунед подписатся кардана. Инака дар момент мо ира ҳуй мекунем, мебинем ки чӣ хелай. Дар ин момент мо чӣ дорем дар иҷада? Дар иҷада яшик ҳастай, ин коробкачаш ҳастай. Ин коробкачаша мебинем чӣ дорад дар дурунаш. Дар дурuni коробкача дорад заряднак. Ин ҳами кабел барои пайваст кардани кабели TV, то есть разъёми камера да и стабилизатор, ҳамин чизи дар кориша барои специально компания Osmo хеле чиза бироварда ки медонам ки бисёр одамон чизро гум мекунанд. Ин инҷода чандин ҳамун креплениёро метавонед бибинед. Гуфтан ҳамона ки вазни ин 3.6 3.5 кило зиёдтарай. Объектив примерно нархш меша $700. Лекин мегӯянд ки часпондани ҳамин чиз бисёр қийлай и бисёр вақт сарф мекунад. Акн мо намедонем, ози ира попробовать мекунем да чихе часпондан дар кора. Ябне бо аккуратно хеле клёнкача дора ки чтобы ки ҳам ба як ҳавас кунада. Анамин чиз айҳам муҳимтаринша не креплениашай барои мундан метавонед худтон автоматически ҷойгоҳ кунед. Намерам бисёр нағз фикр кардагиам. Инаи розеткашай 5 волта буде 7.0. Анаиш боша ваяй номаш чия линейка барои размера монданда. Так фикр мекунем ки и бояд ана ихе бояд боша. Штои барои бачаҳое ки мехоҳанд заряд бимонанд и ба разъёми Type-C заряд мегирад. Инам тоже аётон наброяд. Ай дигар бисёр чизош маълуманд дига. Инаш ҷойстикча барои тол додан истифода бурдан. Фокусча бо фокус доштан дидед. И тол хӯрдан мегирад. И тарафи усунам тол мехӯрад. Ай бобои фокус анами разъёме ки пайваст мешавад да таги ҷойстикшай ва фикри ман и якум дюйм уюнишай и так далее. На самом деле вазминак буда, бо тем более камера мемонем бо камака вазмин меша, лекин ба ҳар ҳолам ки варзиш намера, инам как раз сабаб меша ки бура варзиш кам машк нада ки чиз
чиз серьёзне. Значит, и қисматчам тожина диде им се область мебраем, се область регулировка меша 1-2-3. 1-2-3. Бане қисмати последниш, что қисмати последниш чи каданда округлит каданда шумо метунед ки камакак пеш кинед, камакак ҳақиқ кинед, неки то охира мешавад. бозе айсаве ки заряд надошт, чиз айсаро заряд мондесте мебинем ва дальнейший инструкцияш камакак вай кадан дар куре. Мо як видео дигара дар поёни ҳами видео добавит мекунем ки читори боли пурратар буфаҳмем чихе добавит, чихе прикреплият кадан дар куре и баъд стабилизация ва горизонтален вертикален чихе дар кадом ҳолат мондан дар куре. Да уҷада видеое ҳастай якта видео мепардем ки ҳама инструкцияша мегӯяд. Ну албатта ҳамин видеорам бо забони русӣ дар YouTube дигар ҷоя инструкцияша ёфта метавонем. Неким сад кой биёе бо серано ба дасти хитон то ҳамин кора накуне ёд намегири ҳамин чиза. Навози мо мерем дар берун сёмка мекунем и дастканална яхе чизои тонкистои ҳамин чиза нишон медиҳем ва мефаҳмонем. бо якчанд видеора мегирем, сёмка мекунем ва хитон мефаҳмем ки то кадом дараҷара ҳамин чиз шумола дар кора ё не. Let's go.